Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали ма ҳамишав як се видеои хидмат комментариёша хондам. Як 30-40 нафар мардум комментария нависад ки дар бораи болоравии нархи интернет дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон видео бу ки фикру ақидаи хита баён бу ки оё ҳам хеле гап ҳаст қонун биромада ё ки не. Ба ҳамин хотир видео мекунем, пешкаши ҳамон одамо мекунем. Пешаи видеоро кардан як сухани як бародари дигара ма бугум. Як аз дига нависад ки ту дар ютуб видео мекунӣ, оиди ҳуқуқ гап мезанӣ, ту ягон ҳуҷҷат дорӣ, оё ягон ҷо хондаӣ ё ки не. Албатта ки бародар, ман пеши худам сухан намекунам, пеши худам гап намезанам. Ман ҳуҷҷат дорам бародар. 5 сол донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон факултати ҳуқуқшиносии умумӣ хондам. Ина дипломи ман. Ина ми буд ҳуҷҷати ман. Яъне ки чӣ саволе ки метиҳанд, мо ай китоб мехонем ва ҳамун хондагии худмона содда карда ҷавоб метиҳему мефаҳмонем. Яъне ки ай доираи қонун берун ма гап намезанам. Чизеро қонун дар китоб овардагие, ма ҳамонро ба тарзи содда ба ҳамун мардум мефаҳмонам. Ина агар ки оиди болоравии нархи интернет дар ҷумҳурии Тоҷикистон ма чӣ гуфтанем, хеле қонун биромада ё ки набиромада. Рӯзи 14 апрел ҳаматон дидем дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ ки уже хеле фармон биромадист. Дар симкартаҳотон касе ки дар Тоҷикистон смс омад ки мисол ҳамин охирон подключениятон баъди ҳамин қимат мешава, қадар сум мешава, ҳамаи сумаш дар онҷо омад. Фикри ақидаи ман чия оиди қимат шидани интернет? Ман ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчун ҳуқуқшинос фикри худам баён мекунам ки ба ҳамин чиз ман розӣ нестам, барое ки қимат не беҳад нархи қимат аст. 1 гига интернет харидорӣ кардан бо нархи 60 чанд сомон и беҳад қимат аст. Ва ҳастанд нафарое ки ба болоравии сатҳи нархи интернет ай бисёр чизо мемонанд. Мисоли оддӣ мегирем, агар ҳозир 90% студентҳо бо тарзи онлайн ай интернет дарсҳошона меомӯзанд. Яъне ки китобхона мардум кам мерава. ҳозир чизе дар кораш, чӣ мавзӯира хондан мефораш, дар интернет мезана, ҳамун телефонаш ё планшеташ ё ноутбукаш ҳамун мавзӯра мехонад. дуюмаш ки дар шахсое ки дар ғарибиянд, мисол бо аҳли оилашон ҳам суҳбат мешаванд ва ёдам мушкил мешавад. Агар ихе ҳар рӯз гап зананд, мумкин ки баъди қимат шиданаш 1 моҳ як бор ҳам суҳбат бишаванд бо аҳли хонаводашон. Ва сеюмаш ки шахсое ки ба тиҷорат машғуланд, бисёр кору фаъолиятшон ба воситаи интернет ба анҷом мерасад. яъне ки дар Тоҷикистон, дар Америка, дар Дубай, дар худи Россия, умуман ҳамаи ҳамё ба якдигариш пайвастаанд. Бе якдигариш ҳамин чизо буда наметавонанд. Сарчашмаи ҳамаш ҳамин интернет ки аст, яъне интернет ки қимат шид, ҳама ё пароканда мешаванд. ва ман фикр мекунам ки интернет арзон будан, интернет фаровонтар шидан и ягон ҷои мушкилӣ надорад. Баръакс, сатҳи болоравии мо, сатҳи шуурнокии моро баланд мекунад, ҷаҳонбинии моро васеъ мекунад. ва баъз дар охир гуфтаниям ки ҳар як чизеро ки ташкил мекунанд, мақсад пешниҳод мекунанд, ӯ ба худша як сабаб дорад. ҳамин интернет ҳам қимат шиданаш сабаби худша дорад. ира бе ҳичи мисол ҳеҷ кас қимат намекунад. ба худша мумкин ягон сабаб дорад, ба ҳамин хотир қиматш кардан. лекин мо гуфтанием ки ҳамин қимат нашава хубтара, яъне ки ҳамун нархи будагиш ё ки беста ё бо аюда арзонтар шава, ки бовар кунед халқ ҳамчунон хурсанд мешавад. ва агар давлатҳои рӯи дунёро дар назар бигирем, Ҳиндустон мисол, давлати Ҳиндустон, давлате ки халқаш ай 80% қариб қашоқай. Ҳиндустона интернеташ 1 гигабайташ 26 цент ай. ай ҳама арзонтарин дар ҳамун ҷой. ва ай ҳама давлате ки интернет 1 гигабайташ дар уҷа қиматтар ай ҳамада Зимбабве ки дар уҷа $75 29 цент 1 гигабайт ай. ва боз ҳаст давлатҳое ки интернет қимат ай. Туркменистон ки дар уҷа $19 ай. ва
бо давлатҳое аст ки арзонае. Дар Россия ба фикрам ки қариб $1 ё 90 чанд центае 1 гигабайт. ҳастаи Қазоқистону Қирғизистону дигар ҷоҳо 20 цент то 50 центае 1 гигабайташ. Дар Қазоқистон ба фикрам ки 50 центае. 50 центаш худаш мумкин 7 сум меша ё 6 сум меша ба фикрам. Ба курси ҳозира агар ҳисоб кунем. Хай умуман гапа дароз намекунем. Ман фикри ақидаи худам баён кардам. Бо касе ки чӣ фикре дора метавона фикри ақидаи худша дар поёни ҳамин видео пешкаш бикунад. Ман мехонам то дигарорам бихонанд. Ва як гапи дигае ки ҳеҷ вақт дилшикаста нашавед бародаро, ноумед нашавед, нафрат пайдо накунед. ҳамеша ватандӯст бошед, дар фикри пешрафти ватан бошед, ватана дӯст бидоред, халқи худтона дӯст бидоред. дар паноҳи худо бошед бародаро. Дар охири видео як чира гуфтаниям оиди камера ки чандин бародаро гуфтан рақамҳои карта тапарто. ман картанео киви кашило гӯй кардам. ин ҳаминҷа дар рақамҳош биромад. метавонед шахсое ки кӯмак карданиянд дар ин ҳами рақамҳо дар киви кашило саҳми худтона бигзаронед, то ки мо ҳамун чизи гуфтагимона ҳар чӣ зудтар дастрас бикунем. бояд пайи корубор мо мешавем, видеороликҳои нав пешкаши шумо бикунем. ин ҳаминҷа рақами киви кашилока. дар канали ман юристиҷаи подписатсия кунед. Худоҳофиз бародаро.